бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба онҳо духтури дандон дар кор боша, агар дар инами рақамҳои дар экранда муроҷиат бикунен, айноми канали ЮРИСТ гап занен, ба шумо тахфиф мекунанд, яъне бо нархи арзон дандонотона табобат мекунанд. У бародарои тоҷиканд дар шаҳри Москва стоматология кушодагиам, ба ҳамин хотир метавонед ҳама каса ба ҳамво муроҷиат кунед, дандон мекунанд, дандон сафед мекунанд, протез мемонанд ва дигар корора мекунанд. Дар паноҳи худо бошед ҳама каса. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали ЮРИСТ. Чӣ хеле ки мебинен, шукронаи худованд ин аст, соҳу саломат баргаштем ай беморхона. Бисёриёт медонистем ва фикр мекардем эфир мекардем дар ҳолати бистарӣ буданмон. Шукронаи худо вазъияти саломатӣ хеле беҳтар шуда. Инак ба ҳамин хотир омадем ки бо видеои нав пешкаши шумо бикунем ва ба саволҳои шумо ҷавоб диҳем. Пеш аз саволҳоро ҷавоб додан, як хабари нав баҳри ҳаматон пешкаш мекунем, барое ки дар ҳамин бораам бисёр савол медоданд. Оиди нархи навои тонировка дар соли 2020, яъне ки дар соли 2020 нархи тонировка кардани мошино, яъне ки сиёҳ кардани шишаҳои мошин бо қиматтар шуда. Бар асоси нархномаи нав, ронандагони тоҷикро лозим аст ки барои сиёҳ кардани шишаҳои мошинҳои соли истеҳсолияшон аз соли 2005 боло ба БДАи шаҳри Душанбе мақсад 4988 сомон бояд пул бисворанд. Ҳамин пештар 3700 сомон пул буд, ҳозир 4988 сомон шуда пули тонировка кардан, яъне ки 5000 сомон қариб шуда. Мошинҳое ки соли бароришашон ай 2005 поёнаи 3770 сомон шудагиад. Мақсад мошинҳое ки ай 2005 боланд 4988 сомон ва мошинҳое ки ай соли 2005 поёнанд 3770 сомон. бародарон ва хоҳароне ки дар шаҳри Москва қарор доранд ва нияти гузаштан аз сарҳадро доранд, ба шумо як бародари тоҷикро тавсия медиҳем ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед. Шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. Аз Москва ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон низ ба Москва сафар мекунанд. Ва инчунин аз номи канали мо, яъне ЮРИСТ, ба онҳо муроҷиат кунед ва ба худ тахфифҳо бигиред. Дар рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Инак мегзарем ба қисми ҷавоби саволҳо. Шодибек ТВ нависад: салом ака, илтимос ҷавоб диҳед. Ҷияни 6 солаи мара ба мошин як шофёр зада кушт. Шофёр ҳам дар балниса падару модар ба милитсия шикоят карданд, лекин милитсия ягон кор намекунад. Падару модари кӯдак бояд ба куҷо шикоят кунад ва ҳатман шофёр аз озодӣ маҳрум шавад. Илтимос ин хеле зарура ҷавоб диҳед. Дар ҳолате ки шофёр, яъне ки ронандарам худаш дар бистарӣ боша ва дар беморхона боша, ва ё мунтазири ҳамин мешаванд ки вазъи саломатии вай хуб шавад, баъдан тафтишота идома медиҳанд, ҳатман аз озодӣ маҳрум карда мешавад. барое ки агар чорабинӣ накунанд, метавонанд ба мақомотҳои болои падару модари ҳамун кӯдак шикоят бикунанд, яъне ки ба прокуратураи ҳамун ноҳия. Болтаев нависа: якай соргон саволомда ҷавоб метиҳед, агар иҷозат боша, муфаттиш дар бадали чанд соат бояд гунаҳгор ё бегуноҳ будани кирдорро истисно кунад? Ҷавоб диҳед, агар малол нашавад. И дар муддати чанд соат намешава бародар. Вақте ки ҷинояткора меқапад, ягон шахсият ҷиноят мекунад, муфаттиш делай ҳамура пеш мебара. пеш ай уе ки ура ҷинояткору судшаванда меган, иҷада мешава гумонбаршуда. Вақте ки шаҳрванда дастгир мекунанд бо ҷурми ягон ҷиноят, вай аввалан гумонбаршуда ҳисоб мехӯрад, баъдан айбдоршаванда ва баъди айбдоршаванда судшаванда. Яъне ки дар ҳолати гумонбаршуда ура дастгир мекунанд, тафтишот мебаранд ба делаи ҳамун. Тафтишот дар муддати як ҳафта ё ки як моҳ, ҳамин тӯли ҳамин вақт тафтишот мебаранд, баъдан айбдоршаванда эълон мекунанд, суд рӯй мекунанд делара. И дар муддати соат тафтишот бурда намешавад. Як аз дигар нависа ки ҷавоб диҳед, меган ду фарзандам дошта бошӣ, хизмат мебаранд. Роста ё ки ягон гап хабар нест? Не, ягон гап хабар нест, и ҳамаш дурӯғ бародар. Фирӯз Саидов нависа: салом алейкум бародар, савол чунин ай, ман 19 март паспорт завод кардам, дастрочна қариб 10 бор рафтам, тайёр нашида гуфтанд. Ба июн Россия омадам, то ҳол нагирифтам. Оё қонунӣ иҷозат ҳаст ки ягон кас равад гирад ки дар ин вақт ҷарима дорад ё ки не? Ягон намуди ҷарима надора, албатта иҷозат ҳастай. Вақте ки паспорта споридагӣ набошӣ ва гирифтагӣ набошӣ ва худа дар ҳудуди Тоҷикистон набошӣ, метавонанд аз ҷои ти ягон падарат ё ки модарат ё ки бародарат ҳамун дамавои хонара мегира, мераванд паспорти тира қабул карда мегиранд. Баха нависай: ака, барои аблава меган 30 сол мешава, ростай? Оли ягон гап нест дар бораи аблава.
ҳасанов ҷамол нависад. Салом алайкум, як савол дорам, ҳатман ҷавоб дед. Мара депорт кардагиянд. Ман ҳозир дар Москваям. Агар Тоҷикистон бурам омада метавонам ё ки не? Агар натавонам, бояд ман чӣ кор кунам барои омадан? Тра депортатсия кардагӣ бошанд, дар ҳолати депортатсия кардан дата муҳлат метиҳанд 10 рӯз ё ки 1 моҳ. ҳамин қадар муҳлат агар та ҳудуди Россия берун ки наброи бихапам ба фикрам ки срок мегири. Аниқша намедонам ва фикрам ки махкам мекунанд. Бояд дар аму вақти додагӣ ва ё то берун аму кишвар бишад. Ҳикматулло нависад. Як чӣ хандидем неки ай ғарибӣ. Ростшон гуфтӣ неки пил надорен зан нагирем. Саидраҳмон Юнусов нависад. Салом алайкум бародар. Саволода ҷавоб дем бародар. Агар зан бигирӣ баъди туи ЗАГС бикунӣ мешава? Ҳамин саволда ҷавоб дем. Албатта мешава, ягон мушкилӣ надорад. Зикрулло нависад. Салом бародар. Ма 22 сола мебошам. Ба мара ай тарафи военкомат правам додагиманд. Ба и правама месӯза? Илтимос ҷавоб дед. Ҳеч намесӯза бародар. Права додагӣ бошанд агар ҳуҷҷати ронандагӣ. Рости гап саволта нафаҳмидам шуд. Фаридун нависад. Салом алайкум бародар Сорбон. Аввало раҳмат барои видеоҳои хуб. Акаҷон, савол ҳамие ки ма гражданини Россия ҳастам. Ма агар Тоҷикистон равам, дар уҷа регистратсия кунам ва абла ва ҳаққи қапидани мара дорад ё ки не? Ака илтимос ҷавоб дем. Ҳар шахсияте ки гражданини Тоҷикистон нестай ва я ғам наметиҳанд, дастгирам намекунанд. Агар двойной гражданство бошӣ, албатта ки халалдор карда метавонанд. Файзулло нависад. Салом акай Сорбон. Меган қонун биромадаи ки то хизмат накунӣ зан гирифтан наметавонӣ. Агар ҳам хеле қонуно бироям, ма ҳатман ба шумо видео карда мефаҳмонам, мегум то. Одил нависад. Бародар, 2007 сол пул қарз гирифта бошем. Ҳозир ба кадом қурб медиҳем? Доллар ё ки тоҷикӣ ҳам гирифта бошӣ ба ҳами қурби ҳамун вақтае ки мақсад соли 2007 ҳамун доллари $100 мақсад чансме ки боша ба ҳамун қурб пардохт мекунӣ. Не ки агар доллар гирифтагӣ бошӣ вай соҳиби қарз доллар талаб мекунад ва ти доллара ҳозир қариб 1000 сомон харидорӣ мекунӣ. Ҳамза Каримов нависад. Салом алайкум брат. Савол. Одама бизанӣ, не ки виноват худи ҳамун инсон боша. Яке аги ҷое пайдо шид, параи мошин да зад. Я хел бародаро гуфтанд дар ки ҷое зада бошӣ, хоҳ болои пешиход, хоҳ байни роҳ, шафёр виноват ай. Ҳамира як мефаҳмонӣ. Албатта ки дар хидмон ҳамин чизҳоро ба назар намегиранд. Уха шафёр виноват ай. Чӣ хеле ки дар давлатҳои хориҷӣ ҳастай, мисол агар шаҳрванд ба пешиход нагзара ва ба дигар ҷо гузара, агар мошин вая бизана, дар ин ҳолат ронанда гунаҳгор намешавад. Не ки дар хидмон агар бар ки ҷое ки одам бигзара вая мошин бизана, дар ин ҳолат ронанда гунаҳгор ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Худованд ҳеҷ каса мошин назана буд, ягон ронандадам проблема нашавад. Шер нависад. Якай Сорбон, двойной гражданство то ҳозира мумкина ё ки не? Мумкин нест бародаро, ай байн рафтаем. Маҳбуба нависад. Салом алайкум ака. Савол ҳамин хела ка вақте ЗАГС надошта бошӣ, гудакдор шавӣ, кӯдак дар номи ки мешава? Модар ё падар? Илтимос ҷавоб дед. ЗАГС ҳам надошта бошӣ, кӯдак дар номи падар мешава. Ҳамин ки вақте ти дар кӯдак метрискагирӣ мераи, дар амуҷа аму падараш мерава, ариза менависа ва ҳуқуқи падарӣ хича муайян мекунаву баъдан метрискашам мегира ба номи падар, ба номи худаш. Алиҷон Қурбонов нависад. Салом, дар гиҷоб нависем брат. Дар ҳамин ҷое ки навистаям мегапта дар амҷа метавонисти саволта бинависӣ. Алиҷон нависад. Салом алайкум акай Сорбон. Як савол. Барои чӣ масҷидора маҳкам карданд? Сабаб чӣ буд? Масҷидора боз кушода карданд бародаро. Як 3-4 моҳ пеш ма дар ҳамин каналам видео шастаи бидроен буковен амҷада бо фармони раиси ҷумҳур муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҳам хеле фармон биромад ки чандин масҷидое ки маҳкам шуданд аз нав кушода карда шаванд. Ҳамин фармони президент буд, ай нав масҷидора кушода карданд. Бидроен ҳамун видеоро тамошо кунед. ма дар ӯ видео ҳамаша пара фаҳмондагиимтон. Город нависад. Сорбон, салом. ма чанд бор шуд ки савол дода будам. ё ҷавоб додӣ, ман нафаҳмида бошам, узр. И дафъаи чорум шояд ки ҷавоб медиҳӣ. Савол чунин ай. Мактаби ронандагиро хонда тамом кардагӣ. Ҳуҷҷати хондагиро гирифтагӣ, яъне шаҳодатнома фақат аз гаи имтиҳон мондагӣ. То аз гаи гузаштана муҳлат дорад, чанд сол муҳлат надорад бародар? Ҳамин савола ма чанд бор ҷавоб додагӣ. Федя нависад. Салом бародар. Агар призивник дар Россия боша, абла ва ҳақ дора хонагии ӯро прокуратура даст спорад барои ҷарима. Агар шаҳрванд ки дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон набоша, ягон мақомот ҳаққи падару модари вай ҷарима карданам надоранд ё ки даъват карданам надоранд. Вай шахс аллакай 18 сола шудагӣ барои худаш ҷавобгар. Падару модари вай не. Марик нависад. Салом алайкум.
ҳамин саволи маро ҷавоб ден. Ман агар дӯст доштам қатъи хоҳам оиладор шавам, аммо оилаи духтар розӣ нест. Ман ҳақ дорам ба розигии духтар оиладор шавем. Раҳмат ака ҷавоб ден. Духтар агар 18 сола шудагӣ боша, албатта ҳақ дорӣ. This Love Music нависад. Салом ака, гражданини Тоҷикистон дар Москва метавонад права гирифта ё ки не? Албатта ҳозир бисёр бародарои тоҷик барои дар онҷа дар маршруткаҳо ва автобусҳо кор кардан мераванд, дар ҳамун Федератсияи Россия праваи российский мегиранд ва кору фаъолият мекунанд. Самариддин нависад. Акай Сормон, салом алейкум ака, ҳамин номерои имои ман мехоҳам ки ябор бо телефон гап занам. Илтимос занг зан. Як рақамтон мегум, танҳо дар ҳамун рақам дар Вайбериш метавонед маро дарёфт карда. خواهش میکنم زنگ نزنید در رقم چی مسئله باشه در وایبر بنویسید، در اونجا ما جوابتون میتونم. 501 33 86 33. جسور نویسید. سلام علیکم، همین وقتی که گایی من کنه ای ماشین فرامدن در کار یا کی نه؟ اگر ای روی کدکس گایی به نظر بگیری پیش کارمند گایی فرامدن ای طرف راننده 50 سومون جریمه داره، یعنی که اگر راننده نزد کارمند گایی فرویا 50 سومون جریمه کرده میشه. Анушервон нависад. Яками савола ҷавоб тен зарур ай. Агар гражданини Россия бошӣ, метавонем духтари холаро ба занӣ бигирем. Гражданини Тоҷикистон ҳам бошӣ, метавонем. Не ки қонун ҳамин чиза маън кардагиа, дар кодекси оила омадагиа ки никоҳ байни ҳамин шахсиятҳо маън ай, яъне байни духтари хола, духтари тағои, духтари амакӣ, шахсое ки ақлшон солим нест ва дигар касо байни ҳамин шахсиятҳо маън кардагианд, леки ҳамин чиза ӯ қадар ба назар намегиранд дар хидмат. Ҳамид Ҷумаев нависад. Салом акай Сормон, вайни билет бихари вақти биқапанд, метавонад вайни билет харидагира талаб накунад. мутобиқи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон агар ба назар бигирӣ, албатта ки озодӣ маҳрум карда мешавад. қисми якиш аввалан ҷарима дорад ва қисми дуюмаш озодӣ маҳрум кардан дорад. Яъне ки дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон омадагиае ки ҳам порадиҳанда ва ҳам порагиранда ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шаванд. Вип нависад. Салом ака, дар кадом ҳолат ман хидмат сардори оила карда метавонам? Дар ҳолате ки ту як писари дар оила, дар ҳамин ҳолат сардори оила ба қайд мегирӣ ва хизмати ҳарбӣ озод мешавӣ. Ва боз мисол дар ҳолате ки падар надошта бошӣ, агар ту як бачаеву бо як додари дорӣ ки хурдсола ё ки модарат бигем маъюбай кор намекунад, дар ҳолате ки падару модар кор намекунанд, ҳамун фарзанди калонӣ метавонад хича сардори оила ба қайд бигирад. Лолазор медиа нависад. Салом алейкум акай Сорбон, ман як чиза фаҳмидан мехоҳам. Мегӯянд ки ай дига давлатҳо мошинбарӣ ба Тоҷикистон агар аз соли 2005 поён боша, рассамошка намекунанд, мошина мебахшед. Дар қонун ҳамин хел ҳаст ё ки не? Масалан, ай Россия мошин барем нива рассамошка чанд сум мешава, ҳамира ҷавоб медодем. Албатта ки мутобиқи кодекси гумрук ворид шудагии қонуни нав, мошине ки аз соли 2005 ай 2005 поён не, аллакай ҳам 2005 ҳам боша, ворид ба ҷумҳурии Тоҷикистон карда намешавад. Мутобиқи кодекси гумрук омадагие ки шахсое ки мошина аз тарафҳои Федератсияи Россия дохили Тоҷикистон мекунанд, ба ҳамун нархномаи ҷумҳурии Тоҷикистон 38% ҳисоб карда мешавад. Ва шахсое ки аз тарафҳои Европа агар мошин дохил мекунанд, мутобиқи нархномаи ҷумҳурии Тоҷикистон 43% ҳисоб карда мешавад ба нархномаи ҷумҳурӣ, ки ҳар як тамғаи мошин дар инҷа нархномаи хича дорад. Мастер анависад. Салом Сормон, додари якаш саволи мара ҷавоб медодӣ. Марде ки ай оилаш ҷидо шудагиай, хона дарша ба фарзандош додагӣ, ӯ метавонад ки алимент боз талаб кунанд? Давоми саволш нести бародара. Дар ҳолате ки мақсад хонаву дар додагӣ боша, зан бо фарзандош маскун кардагӣ боша хича, дар ҳолате ки боз алимент талаб кунанд, агар қонунӣ, албатта ки бо ҳалномаи суд, бо тариқи суд метавонанд алимент бо талаб кунанд, ин мард алимент мисборад. Сайфулло нависад. Салом акай додари намедонам, раҳмат, маладец, бо савод ва бо маърифат суҳбат мекунӣ. 1000 лайк мешкун. 1000 раҳмати калом бародари азиз. Шарипов нависад. Салом алейкум акай, юрист стоматологиятон ба ман маъқул шид, нархҳои арзон дастрас, раҳмат ба шумо. 1000 раҳмат шумо дам бирем, бародарон муроҷиат мекунем, онҷа бо нархи арзон шуморо табобат мекунанд ва шахсое ки ай граница перескат карданин, ном нархҳои граница дам занг бизанен, ай номи канали мо гап занем ба ҳаваё, ба нархи арзон мебаранд. Ванҷи нависад. Сағира мегӯяд 40 сол фақат институт хондаи ба игапо. 5 сол хондем бародар, кифоят. Жизнь бессмертна нависад. Салом акай Зорбон, ман як савол доштам. Коррупсия ҳуқуқи назорат аз болои прокуратурара дора? Ҳамин саволи мада ҷавоб медоден. Албатта коррупсия аз болои ҳамаи мақомотҳо ҳуқуқи назорат кардана дора. Негмат нависад. Ҳамин хулиганство дар кадом модда чӣ хеле хуш мешавад, чӣ хеле дар бораи ҳамин гап мезанем?
хулиганство яъне ки авбоширо дар назар дорӣ. Дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 237 омадагие дар бораи авбошӣ, яъне ки дар инҷа гуфтагие шахсиятҳое ки предметҳои ба монанди силоҳа истифода мекунанд, ҷанг мекунанд, яъне дар ҷанг корчазанӣ мекунанд ё дигар чизое ки ба монанди силоҳ истифода мекунанд, ҳамин дар моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дохил мешавад. Ва ин модда се қисм дорад: қисми 1, қисми 2, қисми 3. қисми 1 мақсади як нафара микора мекунад, қисми 2 бо масъулияти пешакӣ бо шахсиятҳои бисёре, яъне ки чандин нафар иборат мешаванд, ҳами корчазанӣ мекунанд ё дигар намудкор. Ва қисми 3 ҳамчунин ранги қисми 2 фарқияташ дар ҳамин ки статьёш срокош баландтар аст. 3 ай қисми 2 срокош баландтар аст. Мувеҷ нависад: салом созӣ бародар, одаме ки шароити хонашон 100% алимент намеспорад, нархи алимент 125 сол ба сол зиёд мешавад ё ки не? Ҷавоб медодӣ бародар, ман бояд чӣ кор кунам? Алимент вақте ки ба суд муроҷиат мекунед, суд ҳалнома мебарорад, дар ҳамун ҳолати муроҷиат кардани шумо як суммаи муайяна мақсад муқаррар мекунад, ҳамун суммаро споридан мегирен. Вай ҳар сол зиёд шидан намегирад, ҳамун ҳалномада ки чанд сум омадагӣ боша ҳамун қадар меспорад. Инак бародаро, барномаро ҷамъбаст мекунем. ҳамин қабат саволои имрӯзаи мо, бо саволое ки монда буданд агар ё ки ҷавоб надода мондагӣ буданд ё бо саволои нав боша, дар барномаи оянда худо розӣ боша ҷавобшон метаҳем. Ва дар канали ма ЮРИСТ подписатсия кунем. Панохтон ба худо амакаса.